барои сохтмони метро дар шаҳри Душанбе. Шумо як бор бирен аввал даниёи худтона проверка кунед ки салом тамошобинони канали Сомониён TJ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Нафарҳое ки мехоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед бо нархи арзон ва дастрас, рақамошон дар рӯи экран меброяд, занг бизанед, мегиранд ба граница мебарандтон ва дар вақти границаро гузаштан бо ёрдамтон мекунанд ки обратно Россия дуромада битонед. Хоб мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи метро сохтан дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. Метрои Душанбе зеризаминӣ мешавад. Баррасии тарҳи сохтмон дар шаҳри Душанбе. Намояндагони Тоҷикистон ва Кореяи Ҷанубӣ бори дигар дар шаҳри Душанбе гирдиҳам омаданд ва омодагиҳо ба сохтмони метро дар шаҳри Душанберо баррасӣ карданд. Яъне ки намояндагон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо намояндагони Кореяи Ҷанубӣ дар шаҳри Душанбе як ҷаласа баргузор карданд барои сохтмони метро дар шаҳри Душанбе ки зеризаминӣ мешавад суҳбат карданд. Вазири нақлиёт гуфтааст ки метрои зеризаминӣ дар шароити пойтахт мувофиқи мақсад аст. Азим Иброҳим гуфтааст, яъне ки вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, зарурати сохтмони метро ба зиёд гардидани аҳолии пойтахт ва меҳмонони он вобастагӣ дорад. Ба таъкиди ӯ, сохтмони ҳаракати воситаи нақлиёт ва тамбашавии оянда дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе пешгирӣ мекунад. Нахустин хати метрои пойтахт охири соли 2040 мавриди истифода қарор мегирад. Яъне аз сабабе ки сол то сол, рӯз то рӯз сатҳи аҳолӣ зиёд мешавад, мақсад туристҳо зиёд мешаванд, шаҳрвандои хориҷӣ зиёд мешаванд, умуман нақлиётҳо зиёд мешаванд. Барои пешгирӣ кардан аз ҳамин пробкаҳое ки имрӯзҳо мешавад, ин тасмим ба роҳ монда шуд ки метрои зеризаминӣ ба роҳ монда шавад ва сохта ба истифода дода шавад. умедвор ҳастем ки чунин тадбирҳо ва чунин тасмимҳо боз ҳам зиёдтар мешавад ва боз ҳам аз ида ободиву ободкорӣ зиёдтар мешавад. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед. Агар ба шумо авиакассаи арзон дар кор бошад, шумо метавонед ки онлайн харидорӣ бикунед. Рақамаш дар рӯи экран меброяд. Метавонед ки дар WhatsApp-аш бинависонед. кори шуморо ба любой ҷо рафтан, ба любой ҷо сафар кардана буд мекунад ва нархшам арзон айбо. Билолова нависондай: ассалому алайкум Сормон. ҳамин саволи мара ҷавоб нагуфтен. ҳамин амнистия дар Русия мешавад ё не? Аз турмаи Россия интиқол мекунанд ё не? Ҳамира ҷавоб бигин, илтимос, ҳамира ҷавоб бигин. Дар бораи авфи маҳбусон агар дар назар дошта бошен, мутаассифона мо информация надорем дар ин мавзӯъ. Ягон мақсад ахборот ҳам нестае ки бигем ба шумо. Маҳмурод нависондай: салом акаи Сорбон, депорти ма 250924 ҳуй шидай. Ва метавонам ба Русия равам. Шумо як бор бирен аввал даниёи худтона проверка кунед ки 100% ҳуй шидагӣ боша, баъд харидорӣ бикунем. Мигем бирен ба дили пир и созтар мешавад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не? Бале, шурӯъ карда аз ин ҳамин рӯз 1 октябр даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ. Перс нависондай: 200597 акаи Сорбон мебаранд хизмати ҳарбӣ ё ин ки не? Агар 27 сола шида бошӣ, аллакай озод мебошӣ. Як нафари дигар нависондай ки салом алайкум акаи юрист, ҳамин документҳои қалбакӣ бошад, бе ягон нарушения вазбин бигардӣ, ягон ҷиноят ҳастай. Документ гуфта чиро дар назар дорӣ? Мисол мегирем баъзе документҳое ҳастае ки барои фалшивӣ буданаш ҷавобгарии ҷиноӣ пешбинӣ шидагиай. Баъзе чизҳое ҳастае ки административниай. Барои регистратсияи фалшивӣ мақсад ки административни правонарушение мешавад. Ё агар праваи фалшивиро бигирем, аллакай праваи фалшивӣ ҷавобгарии ҷиноӣ мешавад, уголовни кодекса дохил мешавад. Вобаста аз чӣ намуд будани документ мебошад. Як нафари дигар нависондай: Сорбон бародар, илтимос ҳамин савола ҳатман ҷавоб диҳ. Як хеши ман 1 сол пеш аз Россия 5 сола ихроҷ шуда буд, лекин ӯ ба Тоҷикистон рафту дар муддати 22 рӯз гашта ба Россия омад. ҳоло ба ягон ҳуҷҷат дар Россия иқомат дорад. Вақте дию маротиба ӯро қапанд, ба ӯ чӣ мешавад? ё ба хона рафтан чӣ бояд кунад? Дар ҳолате ки дуюмбора дар Федератсияи Русия дастгир мекунанд, баъди ӯ яке депортатсия кардагиянд, идоф метавонанд ки як умра запрет бикунанд ё метавонанд ки мақсад ҷарима таъин кунанд.
ба ҳамин хотир вақте ки запрет муқаррар мекунанд қонунгузориро хуб риоя кунед. вақте ки муҳлат ба охир мераса шумо баъд ҳуқуқ доред ки ба Русия ворид бошед. вақти пеш аз муҳлат ворид мешед ё запрет доред аз Россия намебуред, шумо аллакай бидонед ки қонуншиканӣ мекунед ва ҷавобгӯ ҳастед. ба ҳамин ҷиҳатҳои нозукиро хуб ба назар бигиред то мушкилиҳо болои сари худтон набиёяд. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то навораҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.